Бисёр саволҳое аст: Исоқов Аюб чӣ ба Бобоҷони 88 депорт намешавад? Ба саволи шумо ман ҷавоб метавам, но ҳақиқата. О, бисёриҳо мо мегӯем, ки Исоқов Аюб Бобоҷона депорт намекунад, барое ки гражданини Россияи Федератсия. Шумо хато мекунед. Шаҳрвандое, ки мара занг задагиян: «Исоқов Аюб, ман дар территорияи Россияи Федератсия таваллуд шудагиам», мегӯяд, лекин мара депортатсия карданд. Ҳаст бародарое, ки дар байни 11 соат будаги самолёта боршон кардаги ҳастанд. Барое ки Бобоҷони 88 бизай биз. Як саволтон метавон, ҳамватанони азиз, отвеча комментарияда бинависед: барои чӣ Бобоҷони 88 гражданини Россияи Федератсия аст, бале, чӣ ба дар қайди военкомат нест? Чӣ ба? Бояд бифаҳмед, шумо бояд. Бобоҷон як ду се солада депортатсияш мекунад. Бобоҷон истифода бурдесанд. Барои чӣ ман зидди ба номи давлати исломӣ ИГИЛ, запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Россияи Федератсия, ман гап задам, ҳеҷ камара ҳечи нагуфт. Зидди ба ном мухолифи тоҷик и группа бисёри экстремистҳо и назарияи террористҳои запрещено мара ҳеҷ ҳечи нагуфт. Яке ду се видео кардам именно зидди ин нигаяи Бобоҷони 88-и биз, мада проблема шид. Чӣ ба мара дар он гуфтам, ки зидди тупои бобои лангарӣ чизе мегӯй? Гуфтам, ки ира чақа наша. Барои чӣ ма бобои лангаритона тупой мегӯм? Гуфтам, чӣ корш мекунӣ, кадамш бигӣ, именно ами Бобоҷон 88-та чақа наша. Дӯстони азиз, ман ҳақиқата гап мезанам, ман наметарсам. Дӯстон, ман аз пишти панҷара ва аз мурдан наметарсам. Ман аз номи худам гап задеста, ки Бобоҷони 88 бизай, Бобоҷони 88 бизай. Ҳей, ҳамватанони азиз, ман дар Ҷумҳури Тоҷикистон ҳастам. Бобоҷони 88 биз аст. Дӯстони азиз, барои склади сабурӣ коркорӣ именно Бобоҷон 88. Бобоҷон 88 мехоҳад, ки айн бозӣ буброяд, барое ки Бобоҷон 88 медонад, Исоқов Аюб чӣ кор кардиста. Ман бисёр чиро ман намегӯм, ҳамватанони азиз. Як ду се сол пеш ҳамин гапҳоам буд дар ҳамун склад. Як ду се видео шид и хомӯш. Айду хомӯш намешавад, мефаҳмед? Хомӯш намешавад, ҳамватанони азиз. А имрӯз Бобоҷон 88 проблема аст. Ман яқина боварӣ дорам, ки корое ки шидагия, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаша хабардор аст. Ма коре мекунем, ки боло боло бояд ба доди мо бояд бирасанд. Ҳам хел аст, ҳамватанони азиз. Чӣ ба имрӯз ӯ одамое, ки именно Бобоҷоно, э ҳамватанон, хуб гӯш кунед, Бобоҷоно лангаритон реклама кардан, мардума бурдан, дар эфирошон гуфтанд: «Кадоми регистрация надорӣ, патент надорӣ, биёен». Но ман сразу зангшо мезанам, мегуфтум шо: «И гапора гап назанен, каналҳои шумо дар назорат аст, дар кор нест». Но мана гӯш накарданд, бурдан, аз сари одамо 10 ҳазорӣ гирифтанд. А имрӯз 70 нафар қариб дар адело аст. Чӣ ба якташ намеравад? Чӣ ба? Лекин дар аэропорт мега чор бева рафтем, дар русский община бизӣ кардем. Чор бева мега. А бобои лангари тупой, ба гуфтаи урусо, буромада хандидесай. Чӣ ба, бобоҷоне биз, ту чӣ ба ҳаҷ рафтӣ? Чӣ ба, чӣ ба нарафтӣ? Халосшон кунед. Бобоҷон 88 видеоро тамошо мекунем, дӯстони азиз, як ҷоя. Так, еще принимаем, ребят. Давай четвертый ряд делай. Так, что там? Ламбада, блядь. Быстрее, быстрее давай. А? Ну, я так думаю, да, вот отсортировывают их. Два шага. Колени, быстро пойдут, два шага. Где? На колени, блядь. Давай. Так, еще партия. Что ты шагаешь, как курица? Еще ряд. Акай Сабур кто? О! А? Кто Акай Сабур? Не ты? Акай Сабур. Давай, иди быстрее, брат. Следующий ряд, следующий, следующий. Садимся сразу все. На колени сели, блядь. Колени, блядь! Непонятного, блядь! Где Акай Сабурӣ? Бобоҷон 88, кор кори та аст. Э ҳаром, ту ҷавоб медиҳӣ. Бобоҷон 88, и кор кори та аст. Ай пишти ту бисёр ҷавоно пишти панҷара рафтанд, бисёр ҷавононро депортатсия кардӣ, бисёр ҷавоно дар ҷангалҳо хоб ҳастанд. Мара дигар хел бифаҳмед, дӯстони азиз, ман бисёр чизро гуфта наметавонам. Шумо чишми маро нигоҳ кунед. Даст пеши бар мекунам. И одам миллатфурӯша. Ҳамватанони азизи ман, просто маро бовар кунед, илтимостон мекунам, эҳтиёт кунед. Ай бобоҷон, бобоҷон фикри фарзандои шуморо намекунад, фикри шуморо намекунад, фикри нигоҳ дар ҳаҷ рафтесай, дар аэропорт дар даҳани ҳаромаш чор бевазан фалон, чор бевазан фалон барои русский община. Ису гӯш ка, тупой лангариву бобоҷони боз барои русский община. Инаи бачаи чим дорай, худо раҳмат кунад падарша. Инами каладама ту чӣ ба бурдӣ намускила? Ту медонӣ, ки аст? Ту медонӣ, ами одам ки аст? Намедонӣ. Ту ки медонам, может быть, хитани даму русский община хуш ҳастӣ, но ту продажный ко. Бобоҷон 88, ту барои пул, бовар кунӣ накунӣ, задни худта метӣ. Ту миллата фурӯхтагӣ ҳастӣ барои пул. Дидесем охе, шумо миллатфурӯш ҳастем. Ман барои чӣ ихе гап мезанам? Барое ки ман рафаэлот ки аи ҳастам, мефаҳмед? Именно барои бобоҷони 88, барои бизи бобоҷони 88. Чӣ ба ту склад бурдӣ? Чӣ ба? Ман ира шак медонем, ки аст. Чӣ ба и каладама ту, и тупой я ту склад бурдӣ? Чӣ ба? Сад ҷавон ташаккур, ҳамватанони азиз. Хаб кардан дар кор нест.